Новое радио. Новое радио, новое, Новое радио. Дуруд мегӯем ба ҳама онҳое, ки мавҷи моро гӯш карда истодаед. Ин шом меҳмон дорем: журналист, аълочии фарҳанг ва матбуоти Тоҷикистон, муҳаррири варзидаи телевизион, корманди Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтовари Ҷамшед. Хуш омадед ба Радиои Нав. Саломат бошед, ҷаҳони сипос барои даъват. Шоми шумо ҳам ба хайру шодӣ бошад. Зинда бошед. Хуб, Бахтовар, мо шодем, ки шумо фурсати худро ҷудо кардед, ба ҳар ҳол ин шом дар меҳмонии мо қарор доред. Фикр мекунам, ки фазои Радиои Нав ба шумо писанд омада истодааст. Бале, хеле фазои зебо, ором, ба қавли дӯсто, пур аз энержӣ, ки баробари ворид шудан ба ин студия аллакай як эҳсоси хушҳолӣ фаро мегирад инсон. Нахустин саволе, ки чун ҳамешагӣ мо барои меҳмон пешниҳод мекунем, чун шумо медонед, ин барномаи шомгоҳӣ аст, дар вақти шом оғоз мешавад. Бале. Барои мин ман мехоҳам бипурсам аз шумо, ки вақти шом барои шумо аз кай сар мешавад? Шомро одатан дар куҷо, бо кӣ, чӣ хел истиқбол мегиред? Қабл аз оне ки мо шурӯъ кунем ба суҳбат, Зарнигор, ман аввал ташаккур мегӯям барои шумо, чунки Саломат бошед. ҳар боре ки ман аз корхона ба самти хона меравам, ҳар шомгоҳ радиои шуморо гӯш мекунам, барномаи шуморо гӯш мекунам ва ҳамон эҳсоси хастагие, ки дар тӯли рӯз маро фаро гирифтааст, канор меравад. Чун аксарият, ки дар сомонаи иҷтимоӣ ҳастанд, дар Инстаграм, медонанд, ки шоми ман чӣ гуна оғоз мешавад. Ман аз субҳ сари кор меравам ба телевизион. Дар идораи барномаҳои ҷавонӣ, варзиш ва сайёҳии Телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси муҳаррири варзида кору фаъолият мекунам. Хуб, кори телевизион, кори эҷодиё, медонед, ки чӣ гуна кори Бале. мушкил Бисёр аст. кори пурмашаққат, пурзаҳмат. Инро танҳо он нафароне дарк карда, эҳсос карда метавонанд, ки дар ҳамин соҳа бевосита фаъолияти кории худро доранд. Бахтовар, то ба ҳамин як зинаи муайяни муваффақият дар соҳаи худ расидан, чӣ гуна мушкилиҳоро шумо ҳамчун журналист аз сари худ гузаронидед ва қадамҳои нахустини шумо, фаъолияти кории шумо нахустин маротиба дар телевизион чӣ гуна буд? Аз давраҳои аввалин қадами худ ба телевизион сухан мекардед. Дар бобати фаъолияти эҷодии худ, қабл аз оне ки суол гуфтед, шомро чӣ гуна оғоз мекунед, ман гуфтам, ки меравам сари кор ва ҳар бегоҳ ман кӯшиш мекунам, ки шомро дар оила, дар назди фарзандонам, гулдухтарони зебоям Сафия ва Сайҳуна, бо хӯроки шом оғоз кунам. Гардиши ноҳамвори пайкари зиндагӣ ҳамин гуна аст, ки ҳар гуна мушкилот дар ҳар самте вуҷуд дорад, Зарнигоҳ. На танҳо дар касби журналистикаи телевизион ё журналистикаи радио ё журналистикаи матбуотӣ. Умуман, инсоне ки шуҷоат дорад, инсоне ки дар пеши худ мақсад гузоштааст, ин костагиҳои зиндагиро бо чашмони кушода ва нотарс паси сар мекунад ва зиндагӣ дар сайёра идома дорад. Ва давраҳои хеле ҳассос давраҳои донишҷӯии ман буд, давраҳои хеле хуб хотирмон, ки ба унвони як писари деҳотӣ ман ба маркази шаҳри Душанбе омадам ва Аз куҷо, махсусан аз аз кадом минтақа? ноҳияи Рашт, шаҳраки Навобод. Бале, ва ман ки аз ин ҷо омадам ба шаҳри Душанбе, чандин сол дар канори модар, падар, хонавода будам. Бештар азияти дурӣ аз онҳо барои ман мушкил буд. Ва шояд муҳити шаҳр ба шумо бегонагӣ мекарду мехостед бештар дар деҳа бошед. Дақиқан, бале. Аз зинаи аввали донишҷӯим ба телевизион омадам. Чӣ гуна ин чунин? Ин хеле таърихи аҷиб дорад. Донишҷӯро даъват мекардам барои иштирок дар барномаҳои телевизионӣ, махсусан барномаҳои фарҳангӣ, фароғатӣ, иҷтимоӣ, масъалаи ҷавонон буд. Ва ман ҳамин гуна ба унвони як донишҷӯ даъват шудам дар як барномаи тадбир дар Телевизиони Тоҷикистон дар мавзӯи Шоҳнома ва рисолати ватандорӣ. Киш пеш мебурд барномаро? Ғайратшоҳи Аҳмадзод буд, як журналисти шинохта он вақто, бо ҳамсарашон Моҳсафари Яҳёзод. Ва ман аз ҳамин ҷо шурӯъ кардам, бидуни ягон тайёрӣ рафтам ва шеъри «Шоҳнома ватан аст, ватани бемаргӣ, Шоҳнома рӯҳ аст, ватани бемаргӣ, Шоҳнома сухан аст, сухани бемаргӣ», аз ин чиз шурӯъ кардам ва рафтам дар бобати худшиносиву худогоҳиву ватандӯстиву ватанпарастӣ суҳбат кардам. Ман донишгоҳ мерафтам, аллакай саркоргардони телевизион ба ҷустуҷӯи ман омада буд, ки аз ҷониби роҳбарияти он вақти телевизион даъват шудааст, ки шумо бояд ҷалб шавед ба телевизион. Ҳамин гуна Хеле осон. Хеле шояд дуруст ва дақиқ пай бурданд, ки шумо доред як истеъдоди муайян, ки дар ин самт метавонед, ки телевизиони тоҷикро бо барномаҳои худ рангин созед. Умуман, киро дар ин соҳа устоди худ имрӯз ҳисоб карда метавонед? Албатта, устод агар ба унвони як идеал гӯем, касоне ки мо аз рӯи пардаи телевизион, масалан, як замони Муаттара Ҷураева ё Мунира Ҳакимова, Шодравон ё Мусаллама Мухтороваро мо аз тариқи телевизион тамошо мекардем, медидем, ё Ёрмуҳаммад Самадов, Эмомалӣ Тоҳиров, Абдурашид Хуҷамқулов, албатта ба унвони устоди ғоибона мо ба мактаби онҳо пайравӣ мекунем, хоҳем нахоҳем. Ва дар донишгоҳ устодоне ки барои ман илми журналистикаро омӯхтанд, ин профессор Иброҳим Усмонов, Пайванди Гулмуродзода, устод Камолиддинов, забоншиноси хеле саршиноси тоҷик. Ва ман ҳамеша эҳсос мекардам, ки дар журналистикаи тоҷик муҳимтарин чиз санъати суханварӣ ҳаст. Воқеан дуруст. Ва шояд аввалин устодони ман аз ҳамон мактаби миёнаи рақами 8 шаҳраки Навобод аз фанни забону адабиёт буданд, ки меҳри сухани зебо, сухани мавзун, сухани баланд, андешаи тозаро дар фитрати як писари кӯҳистонӣ, ки бо чашмони кушода орзуҳои хеле хеле бузург дорад, бедор сохтанд. Шояд ҳамоно бошанд устодони ман. Суханони бисёр пурмуҳтаво. Аллакай аз суҳбати мо маълум аст, ки дар меҳмонии мо на як касе, ки аз соҳаи дигар, балки махсусан аз соҳаи журналистика аст. Ва ба ман мегуфтанд маъмулан, вақте ман дар мактаб мехондам, мегуфтанд ту ҳатман бояд журналист шавӣ. Вале ман мехостам рассом шавам. Аҷоиб буд. Бале, ҳунари наққошӣ дорам ва дар чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва ноҳиявӣ бо кашидани расмҳо ва тасвири расмҳои зебо сазовори ҷои аввал мегаштам. Имрӯзҳо ҳам иштироки шумо гӯем, албатта дар он гуна озмунҳо нест, вале ба ҳар ҳол вақте ки шумо холӣ мешавед аз фаъолияти корӣ, ҳамчун машғулият барои худ бо кашидани расмҳо, ҳоло ҳам дар шумо ҳаст ё ки не? Бале, ҳаст. Бисёртар барои духтарчаам Сафия харидорӣ мекунам ҳар гуна маводҳои барои тасвири расмҳо ва ӯрам хеле мебинам, ки таваҷҷӯҳ дорад ба ин чиз. Ва аз як чиз аҷиб аст, ки ман масалан мегӯяд, ки барои ман масалан қаҳрамони филми Маша и Медвед Машаро тасвир кун. Ва ман намедонам, ман Машаро тасвир мекунам бо ҳама он рангу борҳои зебо, вақте тамом мешавад ва гиря мекунад. Мегӯяд, ки он чизе ки ман мехостам ин нест. Ҳамин чиз барои ман бисёр аҷиб аст ва ман фикр мекунам, ки духтарчаи калонии ман Сафия ишқу алоқааш ба расмкашӣ ва ба қаламу коғазу китоб хеле зиёд аст. Агар дар оянда мисли шумо хоҳанд, ки соҳаи шуморо пеш гиранд, шумо дастгиришон мекунед ё ки не? Бале, дақиқан. Ман як инсони бисёр озод ва нигоҳи демократӣ дорам ва ман фикр мекунам, ки ҳар инсони рӯи олам ҳаққи интихоб дар ҳар касбу ҳар ҷода дорад. Ман монеъ намешавам дар зиндагии ягон инсон ва ҳатто фарзандони худам. Бахтовар, номи аслии шумо чист? Зеро ки шуморо мардум ба ҳамин ном мешиносад. Бахтовар, нафаре ки бахт меорад. Бале. Бахтовар, бахтовар, мо шунидему надидем. Бахтовар лола корид, мо бидидему начидем. Хуб. Бибинед, бисёр номи шоирона аст, барои ман бисёр номи пурмуҳтаво, маъқул аст. Номи зебост. Хуб, аксарияти мардум номҳои гуногун доранд. Шояд шумо надонед. Шумо як ном доред, бале? Ман, медонед, дар ҳамон ҳуҷҷатгузории расмӣ, дар шиноснома, дар диплом, ҳар чизе ки дорам, номи ман Зарнигор аст. Ҳамин гунае ки маро падару модар ном ниҳоданд, ҳамин гуна ман худро муаррифӣ мекунам. Аксарият касоне ки дар телевизион фаъолият мекунанд, дар мактаби миёна ҳамроҳи ман таҳсил карданд, дар донишгоҳ таҳсил карданд, номи аслии ман Абдуаҳад аст. Бобоҷонов Абдуаҳад, ки бобоям, ки он вақто собиқ раиси ноҳияи Рашт буданд, Ориф Бобоҷонов, ва як шахсияти хеле маъруф буданд дар минтақа, онҳоро мешиносанд. Ба эҳтироми кадом як шахсиятҳои мӯътабари ҳамон замон маро Абдуаҳад ном ниҳоданд. Баъде ки ман донишҷӯ шудам, фаҳмидам, ки дар телевизиони Тоҷикистон як наттоқи бисёр шинохтае бо номи Абдуаҳад будааст ва ман дар як тӯй ровӣ будам ва он каса сухан додам ва моно ман якум бор аз наздик дидам, ки бисёр як мӯйсафеди нуронӣ ва бисёр садои фавқулода аҷоиб дошт ин нафар. Хуб, ҳамин номо барои ман гузоштам ва ҳамон шабу рӯзҳо соли 1990, 89 дар тариқи телевизиони Тоҷикистон як новелла пахш мешуд, ки қаҳрамони асосии ин новелла Бахтовар ном дошт ва маъмулан модарам аз ҳамон ҷо маро Бахт, Бахт, Бахт гуфтанд, ки дигар дар байни хонавода ва аз яксолагӣ маро Бахтовар мегуфтанд. Яъне ин аз интихоби худи шумо пас аз донишҷӯӣ небу аз хурдиятон? Бале. Аз ҷониби волидайн буд. Бале, барои ман бисёр аҷиб буд ҳама вақт ки Барои чи шумо ду ном Барои чи ман доред? ду ном дорам, ҳама як ном дорам ва ман ду Шумо ном дорам. соҳиб давлат аз хурдӣ, яъне соҳиби ду ном. Сире ки ман 30 сол ӯро пинҳон кардам. Мо фош кардем. Дар радиои нав бояд навгонӣ бошад. Бале. Чизи наве бошад, ки мардум ҳоло нашунидааст. Дақиқан. Ва дар ин соҳа шумо, чун аллакай то ҷое муваффақ ҳастед, шинохта, киро рақиби арзандаи худ дар ин соҳа меҳисобед? Рақобати солим, ман фикр мекунам, ки вуҷуд надорад. Умуман худи вожаи рақиб, Зарнигор, гузоштани ӯро дар канори номи як нафари дигар худ аз худ як каме фосилагузорӣ мекунад. Шумо агар ки гӯед, ки кадоме аз ровиён ва журналистонро имрӯз дар арсаи журналистика шумо эътироф мекунед, хуб, рақобат дар ҳама чиз вуҷуд дорад. Рақобат ин ана ҳамон талқингари як пешравӣ, як навоварӣ аст. Агар рақобат ҳам набошад, дар соҳаҳои гуногун пешравиро дидан, ба фикрам, ғайриимкон. Дақиқан, 100% ман бо шумо мувофиқам. Бубинед, вақте ки мо мебинем, ки як нафар ҳамкасби мо дар касби худаш навовариҳои хеле зиёд мекунад ва мо кӯшиш мекунем, ки ба ӯ монанд бошем ё аз ӯ беҳтар бошем. Ҳастам ин гуна нафар, ки шумо кӯшиш мекунед аз ӯ беҳтар бошед? Ман фикр мекунам, аслан дар байни 8 миллиард инсоне, ки дар ин сайёра зиндагӣ мекунанд, Зарнигор, ҳар кадоме ҷоҳу мақоми худашро дорад. Бале, дуруст. Масалан, садои шумо, симои шумо, тарзи суханронии шумо хос барои шумо ҳаст. Нафаре ҳаст, ки мухлис ва шайдои барномаҳои шумо ҳаст, вале нафари дигар аст, ки боз аз ҳамкасбони шумо нафари дигарро дӯст медорад. Хуб, ман эътироф мекунам, аз байни шоуменҳо ва журналистони телевизион, радио Орзу Исоевро, Комилҷон Холовро, Ёрмуҳаммад Самадов, Баҳриддини Сабур, дӯсти мо, ва Мубориз Усмонов, ки бисёр ман бо навгониҳои хеле тоза ба телевизионам ворид шуданд ва ин каса ман аз давраи донишҷӯӣ мешиносам, Фаридун, Фаррух, Сабринаи Назрӣ, пеш аз ҳама, ки ҳам дар соҳаи журналистикаи телевизион ва дар фазои маҷозӣ хеле маъруфанд. Бале, шахсиятҳои арзанда. То ҷое ки ман медонам, шуморо дар байни ҳамон нафар дӯстоне, ки дар ин соҳа як мавқеи худро пайдо карданд, боз як латифагӯи хубам эътироф мекунанд, гӯяндаи латифаҳои хуб, зеро ки ин ҳам як ҳунар, маҳорат аст. Вақте ки ту бо як эҳсос, бо як тарзе, ки бояду шояд онро пешниҳод созӣ, ки мардум дар охир бояд биханданд. Мақсади латифам чунин аст. Агар ин гуфтаҳо дар ҳақиқат воқеият дошта бошанд, пас сухан ба шумо барои латифаи. Агар ман хандам, ин тасдиқи шунидаҳоям мешавад. Бубинед, Зарнигор, ман аслан латифа ҳамин гуна аст, ки мешунавам, ҷое барои ман хеле хеле ин латифа писанд меояд ва ман дар баъзе аз нишастҳои шахсӣ ва байни дӯстони худам ин латифаро маъмулан мегӯям ва мардум механданд. Ман намедонам барои чӣ, вале ба ҳар ҳол шояд барои онҳо хандаовар бошад ин чиз. Ман чун дар телевизиони Тоҷикистон фаъолият кардам, ман барномаҳои хеле зиёд доштам бо Нуқра Раҳматова ва Дона Баҳром. Шумо ин касоро мешиносед. Суруди машҳури «Лайло, Лайло, Лайло, аз дастат вовайло». Соли 1985 аввалин бор Рӯзҳои фарҳанги Иттиҳоди Ҷамоҳири Шӯравӣ дар Ҷумҳурии Халқии Хитой баргузор мекардад. Ин қисса хеле аҷиб аст, ин латифа нест, ин ҳақиқат аст. Ва онҳо мераванд ба он ҷо. Ҳамагӣ аз байни 15 ҷумҳурӣ Тоҷикистон 3 дақиқа вақт дорад: 1 дақиқа рақс, 2 дақиқа дуэти Дона Баҳром ва Нуқра Раҳматова. Нуқра Раҳматова ина худаш айнан нақл кард, ки мо вақте ки дар паси пардаҳои калони он толори 6000 нафара будем, вақте мо ворид шудем, режиссёр ва коргардони саҳна омад, японзо фала чизе ба забони хитоӣ гуфт, ки аслан мо тасаввур накардем, ки чӣ мегӯяд. Ва он вақто дистанционный микрофон, микрофонҳо, баландгӯякҳои бесим якум маротиба дар ҳамон ҷо пайдо шуда буданд, ба Тоҷикистон наомада буд ҳоли ӯ солҳо. Дар ҳамон давра. Бале. Ва онҷо гуфтааст, ки дар поёнаш якта тугмачаи сурх аст, ҳамона зер кунед, гирон мешавад. Дона Баҳрома гуфтааст, Нуқра Раҳматовара. Ва консерт зинда. Ино вақте ки аллакай рақс тамом мешавад, унҷо пауза нест, бояд ҷо шуда бароянд саҳна. Нуқра Раҳматова мегӯяд, ман аз ин тараф ва ҳамин коргардон ҳамин хел сохтааст, ки мо бояд то охири суруда ба ҳамдигар наздик нашем, гӯё ман аз вай мегурезам. Ин як мизансцена, бале. Ва ман, мегӯяд, вай тарафи ман меяд, ман бояд гурезам, баъд дар охир бояд оштӣ кунему таъзим кунему равем. Дар охири суруд ман ҳамин қадар аз ин тарафи саҳна мегӯям: «Маҷнун, Маҷнун, Маҷнун кардӣ мара ҷигар хун». Ва он тараф «Лайло, лай», овоз нест, микрофони вай хомӯш. Вай фаромӯш кардааст, ки микрофон аз поён гирон кунад. Нуқра мегӯяд, чӣ кор кардан дар кор? Залда 6000 одам нишастагӣ, обрӯи миллати тоҷика бояд бардошт дар байни ин 15 республика. Ин срыв шуд номер, ки дар ҳамин вақт, мега, як чиз ба ёдам зад, ки ҳамин хуби хуб фаҳманд, дар ҳамин толор як 20 нафар тоҷикия мефаҳмад. Баъд дар ҳамон мусиқии зинда ман дар ҳамон ритм, мега, даромадам, гуфтам, номи кас Дона ку, Дона Баҳром, гуфтааст, ки «Дона, Дона, Дона, овозат намеброя, микрофон та гирон кун, кнопкаш дар поён, ай ман ки гирифтори туям». Ира баъд вай саростима шуд дар саҳна, баъд «Лайло, Лайло, Лайло». Ҳамин гуна ин ҳам маҳорат аст, ки дар ҳамон давра ба шакли мисраҳои шеърӣ пешниҳод кунӣ, то ки ҳамон нафаре, ки бояд бо ту сарояд, бифаҳмад. Баъд давомаш давомаш ҳамин ки сароидан ва ҳеҷ кас инро нафаҳмид. Ин як ҳолати бисёр аҷоиб ва фавқулода барои ман хотирмон буд, ки ҳатто дар архиви телевизиони Тоҷикистон ҳамин суҳбати мо ҳаст. Воқеан бояд гуфт, ки Бахтовар аз уҳдаи як чизро дар шакли табиӣ пешниҳод карда тавонистан ва хандондан мебаромаданд. Зеро ки ман хандидам ва ин бурди шумост, албатта. Ман медонед, аслан ҳамеша самимӣ механдам, барои ки агар самимӣ набошад, чӣ хел механдӣ? Бале. Не, баъзе одамо хандаҳои сохта мекунанд. Не, не, ҳамин гуна хандаҳо барои ман бегона аст. Ман баъзан вақто касе латифа мегӯяд, агар чизе хандаовар бошад, маҷбур ба хотире ки нашармад механдам. Шояд ин аз хандаи ман маълум буд, ки самимӣ. Ман агар хандам самимӣ бошад, механдам. Хуб, Бахтовар. Хуб. Суҳбати мо хеле хуб аст, гуворо, самимӣ. Ман фикр мекунам, шумо хаста нашудед. Не, чаро? Нашудед. Хеле суҳбати хуб. Инак, Бахтовар, мо аз шумо пурсиданӣ, ки аз нигоҳи шумо журналисти касбӣ бояд чӣ гуна шахсият бошад бо маънои томаш, яъне аз ҳар ҷиҳат. Пеш аз ҳама журналист бояд ҳирфаӣ бошад. Ман фикр мекунам, ки омӯхтани жанрҳои журналистика ва умуман мактаби бузурги журналистика ин барои ҳар як журналист ҳатмӣ аст. Вазифаи асосии журналист расондани иттилоъ аст. Дуруст. Бале. Вале ин чизое, ки мо мекунем, дар натиҷаи масалан суханҳое, ки мегӯем, барномаҳои фарҳанги фароғатӣ, ин ба хотири як лаҳза фароғат бахшидан ва оромӣ бахшидан ё барномаҳо ё филмҳое, ки месозем. Ва дар зимн бояд бигӯям, ки журналистика роҳ рафтан дар болои як ресмони бисёр нозук ҳаст, борик аст ва борик ҳаст, ки шумо ҳар лаҳза дар ин фазое, ки масалан бо андешаҳои гуногун, афкори гуногун, ақидаҳои гуногун, инсонҳои гуногун, шумо метавонед, ки ба ин ҷониб биафтед ё ба ин ҷониб биафтед. Ва журналисти ҳақиқӣ нафаре ҳаст, ки мувозинатро нигоҳ медорад ва меравад, чун журналист бояд нейтрал бошад. Яъне мо масалан як мавзӯъро мехоҳем, ки матраҳ кунем. Ман ба унвони як журналист наметавонам биёям андешаи худамро дар он барнома матраҳ кунам. Ман дидгоҳи дигарон ва коршиносонро матраҳ мекунам ва ба аудитория, хонанда, бинанда ва шунаванда мерасонам. Мерасонед, дуруст. Ва як чизи дигар, то чӣ андоза аз нигоҳи шумо барои журналист ё ки нафаре, ки дар телевизион ҳамчун журналист фаъолият мекунад, муҳим аст маҳорати актёрӣ доштан ё ки не? Бубинед, дар аксари телевизионҳои ҷаҳонӣ ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳи бештари бинандагон актёрҳо ва чеҳраҳои шинохта аз театру аз синамо даъват мекунанд, чун ин хеле муҳим аст ба хотири бурдани шоу барномаҳо. Ва ман фикр мекунам, ки чуне ки гуфтам, дар жанрҳои журналистика ҳар нафар барои ҳар гуна кору пайкоре метавонад муваффақ бошад. Маҳорати актёрӣ мисли маҳорати журналистӣ, ки дар онам дохил мешавад, албатта хеле нақши муассир дорад дар телевизион. Агар барои шумо пешниҳод созанд, то ки дар ягон филме, ки як мавзӯи аҷоиби замони муосирро дар бар мегирад, ҳамчун як актёр иштирок кунед, қабул доред? Рости гап, дар ин мавзӯъ бештар фикр мекардам. Аз ҷониби киностудияи Тоҷикфилм ва чандин маротиба аз ҷониби сценаристону режиссёрон чандин сценарияҳо пешниҳод шуда буд барои сабт дар ин он ё филм. Розӣ намешудам то ҳадде, ба хотире ки фикр мекардам, ки самти фаъолияти ман, ки ба унвони як журналисти телевизион аст, бигзор ки ман дар ҳамин самт фаъолият кунам. Ва танҳо дар ҳамин самт равия мардум бошам. шуморо қабул карда Бале. бошад. Баъзан нақшофаридан дар филмҳо ё ки инро қабул надоштам барои худам. Ва билохира дӯстамон, яке аз блогерҳо мегӯянд, як коргардон аз вилояти Суғд, Диловарҷон, ба ман пешниҳод кард барои нақшофаридан. Аслан ӯ нагуфт нақшофаридан, ӯ ба ман як сценарио пешниҳод кард, ки дар он ҷо диалог, гуфтугӯи як роҳгузар бо як модари танҳо, ки ӯро фарзандаш дар кӯча гузоштааст ва як хаччае ба дасти ӯ додааст. Ва ин мард, шумо маъмулан дидед, ки меравад, меояд, меравад ва мебинад, ки аз субҳ то шом ин пиразани тақрибан 70-75 сола касеро интизор аст. Ва ӯ ба назди ӯ меояд ва мегӯяд, ки шумо чӣ мехоҳед? Баъд мегӯяд, ки писарам маро инҷо гузошт, ва коғазро ба дасти ӯ метиҳад ва мегӯяд, ки шояд ин рақами телефонаш бошад. Вақте ки мехонад, унҷо навишта шудааст, ки аз касоне, ки инро мехонанд, хоҳиш мекунам, ки ин пиразанро ба хонаи калонсолон бурда супоранд. Ин сахт таъсир гузошт барои ман ва ман хондам ва кӯшиш кардам, ки нақша биёфарам, ва ин аввалин қадамҳои ман дар самти синамои тоҷик буд, худи соли 2020. Ва аз уҳдааш баромада тавонистед? Баҳоро бинанда доданд, чун аз он комментҳое, ки дар Ютуб ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ, Фейсбуку Инстаграм хондам, хеле хеле хуб қабул карданд ва барои ман ифтихор буд, ки ман бо нафаре дар ин филм сабт кардам, ки ӯ воқеан як шоҳсутуни тиллоии театри тоҷик, хонум Марьям Исоева ҳастанд, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон. Ва дар як навор дар канори ин зан будан, ки ин зан фаротар аз шахсият ҳаст, барои ман шарафи бузург ва ифтихор буд. Дуруст. Боз аз шумо пурсиданем, чун ҳаёти эҷодкор пур аз лаҳзаҳои ғайричашмдошт аст, пур аз ҳолатҳое ҳаст, ки мо намедонем чӣ мешавад. Масалан, шудааст дар таҷрибаи кории шумо, ки шояд дар ягон саҳнаи калон баромад мекунед, ки тамошобини зиёд, иштирокчии зиёд дорад, ё ки дар маросимҳои мардумӣ, ки шумо хизмати халқро мекунед, шудааст ҳолат дар саҳна ҳангоми сабти ё ки гӯем барнома, ё ки дар пешбурди маросимҳои мардумӣ ҳолати ғайричашмдошт барои шумо ё ки хандовару аҷибе, ки имрӯз дар хотиратон то имрӯз ҳаст? Бисёр будам. Ёдовар шуда метавонед? Ёдовар шуда метавонам. Қиссаҳои аҷиб дорад. Ман дар чорабиниҳои сатҳи баланди ҳукуматиам иштирок кардам, алахусус дар ШОС соли 2014. Ман баранда будам. Дар он ҷо нӯҳ президент ҳузур доштанд, шурӯъ карда аз президенти Федератсияи Россия ва тамоми сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай, ва ин ифтихори ман буд. Ва баъд аз ин маро қадрдонӣ карданд бо унвони Аълочии фарҳанги Тоҷикистон. Хуб, лаҳзаҳои хеле хубам ин буд, ки дар яке аз ин барнома консертҳои Чӣ шуд? Шаҳри Душанбе ман баранда будам ва ман баромадам саҳна, ва ин толор тақрибан, ба фикрам, дар он ҷо як 2-3 моҳ ягон чорабинӣ гузаронда нашуда буд. Ва ман омадам ба байни саҳна ва шурӯъ кардам ба шеър. Оғӯши васл бикшой, бо як табассуми зебо ба тарафи мардум, то дӯст аз дар ояд. Баъд аз сухани ман мусиқӣ баланд мешуд, фон, пардаҳо кушода мешуданд, мизансцена рӯшан мешуд. Мисраи аввалро хондам: оғӯши васл бикшой, то дӯст аз дар ояд, дар осмон ёрон рахшанда ахтар ояд. Гуфтам, ки як пишак, гурба мекунад, аз болои толори театр рост омада дар пеши пои ман зад. Чӣ фикр мекунед, ин табиӣ буд ё ки ин аз беаҳамиятӣ ҳамун нозир, ё мегӯянд, ки ҳамоне, ки нигоҳубин мекунад ҳамун толора, як пишак як моҳ, 2 моҳ пеш омада ҳамунҷа хона кардааст ва маъмулан онҷа бачаҳои хеле хурд доштааст. Ва вақте ки мусиқии ин калонкаҳо аз ҳад баланд шуданд, вай тарсидааст ва аз болои освещение ҳое, мегӯянд, чароғҳои ранга, дар пеши пои ман зад. Зал ба тамом механдад. Ин гурба меравад ин тараф, аз он тараф вай коргардонҳо. Ман дар саҳна истодам, ман дигар ягон ҳаракат накардам. Шумо дар ҳолати шок. Бале, ман гуфтам, ки шояд Чӣ гуна баъд ҳамон барномаи, гӯем, консертиро чӣ Ман аз саҳна нарафтам, ман аз саҳна нарафтам, чун медонистам, ки Гурбаро гуселид. Бале, гурба ба тарафи дасти чап рафтан ва ӯро намедонам, дигар он гурба аз онҷа уфтод, хеле пушаймон. Фарзандояш нафтид дигар аз боло. Не, не, не. Ва он гурбаи бечора, ба фикрам, бисёр сахт пушаймон шуд аз ин кори кардагӣ, чунки муҷозоти сахтам дид аз дасти. Тақрибан 800-900 нафар дар толор нишаста буд ва ҳама хандиданд. Ва ман дар ин гуна ҳолатҳо боз ҳамин гуна импровизатсия вуҷуд дорад. Боз аҷибаш ҳамин, ки аз баландӣ, мисли шеъре, ки шумо гуфтед, аз осмон. Аз осмон, бале, баробари ҳамон шеър оғӯши васл бикшой, то дӯст аз дар ояд, дар осмон ёрон, гуфтам, ки аз ҳамон ҷи ғалтид вай. Ман фикрам, ман барои ман бисёр аҷиб буд. Хай, ин гуна ҳолатҳо шудааст. Масалан, барандае, ки ҳамроҳи ман ба саҳна мебаромад дар як чорабинӣ хеле бошукӯҳ, куртаи вай ба вай печид, ба пардаи саҳна. Вақте ки толорҳои бузург пардаҳоро тоб метиҳанд, ва вай печид ва вай рафт ба ҳамроҳи парда. Ман, масалан, вақте сар мешуд мусиқӣ, мо бояд баробар мебиромадем. Вақте ки баробар ман биромадам, ман дидам, эҳсос кардам, ки вай камтар қафо монд ва ман дигар қудрати гаштан вай нигоҳ кардан надоштам. Ва баъд аз чанд лаҳза дидам, ки вай ҳамин курташа, лави доманша такони сахт дода истодааст ва билохира халос шуду омад. Ин гуна қиссаҳо бисёр зиёд буданд дар ҳаёти телевизион ва саҳна ва дар маъракаҳо буданд. Буданд. Шеърҳо фаромӯш мешаванд. Дар ҳамин лаҳза махсусан чӣ кор мекунед? Ман импровизатсия мегӯям ку, баъд аз худам, масалан, ягон чизе суханони худатон. Бале. Беҳтарин. Занг аст, биёед, гӯш мекунем, мешунавем. Алло. Акай Бахтовар, салому алайкум. Ва алайкум бар салом. Шом бахайр бошад, акаҷон. Шоми шумо бахайр бошад, бародари азиз. Хаста набошед. Ман яке аз мухлисои шумоам, ки бевосита шуморо пайгирӣ мекунам дар телевизион, дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Саломату сарбаланд бошед. Ва ман мехостам як шеър аз устод Гулрухсор хонед дар ҳамин пахши мустақим. Ташаккур барои Ташаккур. занг ва ба хоҳиши шумо албатта меҳмони ин шоми мо ҷавоб медиҳанд, яъне ки мисраҳои шеърӣ аз шоираи маҳбуби тоҷик Гулрухсор. Аҷиб аст, ки насли нав, Зарнигор, ҷавонони имрӯза бисёр ба таваҷҷӯҳ шеър доранд. Ишқу алоқаи хеле зиёд доранд. Ва ман як шеъри хеле кӯтоҳ мехонам бо номи Ғолиби хастаҷон ва ин шеърро ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Сабоҳат Наҷмиддинова хондааст бо оҳанги зебо ва қашанги ҳунарманди азизу арзандаи мо Мастона Эргашова. Мешунавем. Ба ёди ту чӣ шабҳое саҳар кардам, чӣ ғамҳое ки бе ту пушти сар кардам. Туро эй хокӣ, хокӣ ба тахти ишқ зи худ боло гузар, боло назар кардам. Вафо аз бевафо омӯхтам, охир вафоро дар набарди дил сипар кардам. Маро ту хоки раҳ кардӣ, амон бошӣ, туро ман тоҷи сар кардам, зафар кардам. Воқеан, мисраҳое ки дар ҳар давру замон актуалӣ аст, маҳбубияти худро гум намекунад Мубрам аст. ва ниҳоят пурмуҳтаво аст, мазмуни баланд дорад, ки ба дилҳо роҳ меёбад. Бисёр мисраӣ ва дар шакли тарона низ хеле хуб сароида шудааст. Инак давом медиҳем барномаро. Азизони дил, ман ёдовар мешавам бори дигар, бозам хати алоқаи мо озод аст, шумо метавонед пайваст шавед: 44 62 00 955 ва ин рақами иртиботӣ барои рақами Вайбер 55 00 55 955. Инак мехоҳем боз аз худи шумо пурсем: то замоне ки, масалан, шумо кӯдаку ҷавону наврасиятон, гӯем, дар ҷое ки шумо мезистед, деҳа, гузашт ва пас аз оне ки ба пойтахт омадед, шуморо дар телевизион ҳамчун чеҳра шинохтанд, вақте шинохтанд, ҳамин чиз то чӣ андоза ба дар ҳаёти шумо таъсири худро гузошт ва таъсири ана ҳамин ҳамчун чеҳра шинохта шудани худро шумо дар зиндагӣ дар чиҳо ё кадом вазъу ҳолатҳо эҳсос кардед? Ман фикр мекунам, ки як андешае дар байни мардум вуҷуд дорад, ки шӯҳрат офат меорад. Ин гуна ҳаст, агар шумо шунида бошед. Бисёр шунидам. Бале, агар 1000 нафар шуморо шиносад, аз ин 1000 нафар 500 нафар шуморо дӯст медорад, 500 нафари дигар шуморо шояд дӯст надоранд, вале мешиносанд. Ва ба ҳама маъқул шудан, ман фикр мекунам, ҳунаре аст, ки ҳеҷ кас аз уҳдаи вай намебарад. Дуруст, ғайриимкон аст. Бале, ва инсоният ҳам вазифадор нест, ки барои маъқул шудан ва мақбул шудан ва маҳбуби дилҳои ягон нафари дигар шудан бояд ки кӯшиш кунад, талош кунад. Ман барои дилам зиндагӣ мекунам. Журналистикаи телевизион орзуи кӯдакии ман буд ва дар ҳаёти ман бисёр нақши хуб бозидааст телевизион. Ва вақте ки аввалин барномаи ман моҳҳои ноябри соли 2007 аз тариқи телевизиони Тоҷикистон бо номи «Мову шумо» пешниҳоди бинандагон шуд, Муҳтавои асосии ин он дар чӣ барномаи буд? шоу барнома буд, ток-шоу «Мову шумо» мегуфтанд. Аз он ҷо қариб ба 100 нафар донишҷӯро даъват мекардем, баъд чеҳраҳои шинохта даъват мекардем. Мавзӯи хеле осон, сода барои донишҷӯ, масалан, эҳтироми устод. Шумо барои чӣ устодро эҳтиром мекунед? Барое ки метарсед, ба хотири тарбия, ба хотири имтиҳон, ба хотири донишу ба хотири илмаш, донишу илмаш, ба хотири шахсияташ. Ҳамаи ин чизҳоро мо ба назар гирифта, хуб барномаҳо омода мекардем. Ё таъсири одатҳои зарарнок, барои чӣ мардум, масалан, тамоку мекашанд, таъсири бади он ба саломатӣ. Ҳамин гуна мавзӯъҳоро ман матраҳ мекардам ҳанӯз дар давраи донишҷӯӣ. Тарбиявӣ, яъне Бале. барномаи. Бале, вақте ки барномаи ман рӯи эфир рафт, аввалин касе ба ман занг зад, ин бобои ман аз худи ҳамон ноҳияи Рашт буданд, Худо раҳмат кунад эшона, ки дар қайди ҳаёт нестанд, ва ба ман дуо доданд. Ва ин барои ман бузургтарин мукофот буд, ки ман аз он беҳтару хубтараша то имрӯзи зиндагӣ ҳанӯз надидам. Шояд дуои он нафар буд, ки шумо муваффақ шуда тавонистед дар соҳаи Шояд. худ. То ҷое. Шӯҳрат чи аст? Шӯҳрат ба назари ман ин аст, ки вақте ба бозор меравӣ, ё як чизро барои ту хеле арзон медиҳанд, ё хеле қимат. Ҳамин гуна аст шӯҳрат, ки дар байни мардум шинохта шудан. Ман фикр мекунам, ки дар асри мо аллакай шӯҳрат якаме фарсуда шудааст, чун ин фазои маҷозиву интернет имрӯз ҳар касе мехоҳад шӯҳрат ёб шавад. Ба ҳар роҳе. Бале, дуруст. Вале ин чизҳо чизҳои муваққатӣ ҳастанд, Зарнигор. Масалан, 100% рӯзи ман. Ҷое ки сухан ҳаст, ҷое ки андеша ҳаст, ҷое ки фалсафа ҳаст, фарҳанг аст, ҷое ки як инсони огоҳ ва донишманд мебиёд, барномаҳои хуб таҳия мекунад, ӯ ҳамеша дар мақоми худаш меистад. Ва инам дар зиндагии насли нави даврони мо ҳамин гуна шурӯъ шуд, ки бо ворид шудани фазои маҷозӣ ва Ютубу сомонаҳои интернетӣ мардум таваҷҷӯҳи хеле зиёд карданд ба блогерҳо, махсус ба бархе аз блогерҳо. Ва ман хеле гиламанд будам аз он, ки онҳо ба забони мо латмаи хеле ҷиддӣ ворид карданд ва ба ахлоқи насли ҷавони мо ҳам хеле латмаи ҷиддӣ ворид карданд, ки ин солҳо мо бояд кӯшиш кунем, ки то инро ҷуброн созем. Бартараф. Ва ман фикр кардам, Зарнигор, ки ва даъватам кардам аз ҳамкасбони худамон, аз журналистони радио, телевизион ва матбуот, ки шумо он потенсиал, заминаи бузурги донишу маърифате, ки доред, фақат барои барномаҳо не, барои барномаам омода кунед ва биёед, дар фазои маҷозиам фаъол бошед. Агар мо ин саҳнаро холӣ гузорем, ҷои холиро ҳар чиз метавонад пур кунад. Бигирад. Бале, ба ҳамин хотир ман кӯшиш кардам, то ҷое ки мо ин фазоро пур кунем. Ва бибинед, ки ҳамоное, ки як вақтҳо дар фазои маҷозӣ хеле машҳур буданд, оҳиста оҳиста аз чашмҳо дур шуданд ва боз ҳамон чеҳраҳо, ҳамон ровиҳо, ҳамоное, ки мардумро ба зебоӣ, ба сухан, ба маърифат даъват мекарданд, ҳамоно монданд. Соҳиби таваҷҷӯҳ шудам. Соли 2021 нақшаҳои эҷодии шумо чӣ гуна аст? Шояд ҳастанд лоиҳаҳое, ки нав барои шумо ва шумо пешниҳоди бинанда шояд кардани ҳастед. Умуман, аз нақшаҳои эҷодии худ дар соли 2021 каме сухан мекардед. Аллакай тӯли 13 сол аст тақрибан, ки ман дар Телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси журналист фаъолият мекунам ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ бештар ба ман суолу дархостҳои зиёд меоянд, ки мо мехоҳем, ки шумо дар фазои Ютуб бо барномаҳои хубу ҷолиб фаъолтар бошед, чунки мо берун аз Тоҷикистон баъзан вақт дастрасии хуб надорем ба телевизион. Ва ҳоло ҳамин гуна шудааст, Зарнигор, ки масалан мо аз пайи кор ҳастем ва фурсат фаро намерасад, ки баъзе аз барномаҳоро бубинем. Ва чун дар сомонаи Ютуб ки ҳаст, ҳар вақт номнавис мекунем ва тамошо мекунем. Такроран дида метавонем. Бале, ва ҳамин чизро аз ман хоҳиш карданд ва ман фикр мекунам, ки ин паҳлӯи кори худамро фаъолтар мекунам барои мардум, барои ғизои маънавӣ додан барои мардуме, ки ин қадар мардуми фарҳангдӯст, ин қадар мардуми самимӣ, ин қадар мардуми заминӣ, ин қадар мардуми шеърдӯст дорем, суханшинос дорем. Воқеан дуруст. Аз ин лиҳоз мо низ ҳамаи барномаҳое, ки бо меҳмон дорем, чун худи шумо шоҳид ҳастед, сабт карда истодаем. Ман ба шунавандаҳои азиз хотиррасон мешавам: шумо ҳамаи барномаҳои Бетанаффусро, ки бо иштироки меҳмонон гузаштааст, аз Ютуб тамошо карда метавонед. Бахтовари Ҷамшед, ман ба шумо аз номи роҳбарияти Радиои Нав, аз номи худам барои он ки шумо вақти қимати худро дариғ надоштед, фурсат пайдо кардед, меҳмони ин шом шудед, шоми мову шунавандагонро рангин сохтед, бори дигар изҳори миннатдорӣ ва ташаккур баён мекунам. Саломат бошед. Дар амалишавии нақшаҳои эҷодӣ ба шумо муваффақияту, дар соҳаи кори эҷодиятон дастовардҳои нав таманно дорам. Ҳар орзуи нияте, ки дар дили шумо ҳаст, бигзор ҷомаи амал пӯшад ва дар зиндагӣ хушбахтии оилавиро орзуманд ҳастам. Саломат бошед. Ҷаҳони сипос барои суханҳои хеле хуб ва самимӣ. Саломат бошед, ташаккури зиёд, бори дигар хуш омадед. Азизони дил, хотиррасон мешавам: ин шом дар меҳмонии барномаи шомгоҳӣ қарор доштанд яке аз чеҳраи шинохта, журналист, аълочии фарҳанг ва матбуоти Тоҷикистон, муҳаррири варзидаи телевизион, корманди Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтовари Ҷамшед. Азизони дил, ба ҳамаи шумо шоми хушу орзу мекунем. Дар ҳамин ҷо фурсатӣ барои барномаи шомгоҳӣ ҷудо карда шуда ба охир мерасад. Давоми ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. Боқӣ ба ҳамаи шумо рӯзҳои хубу хотирмонӣ дар пеш истодаи истироҳатиро таманно дорам. Азизони дил, хайр, то ҳафтаи нав дар мавҷи нав бошед. Новое радио. Новое радио, новое